рақобатҳои марҳилаи муқаддамотии рӯзи сеюми мусобиқаи байналмилалии Гранд-слам Абу-Даби 2019 баргузор шуданд. имрӯз дар мусобиқоти мазкур дар вазни 90 кг Комроншоҳи Стопирён, дар вазни 100 кг Саидҷалол Саидов ва дар вазни ҷамъи 100 кг Шакармамад Мирмамадову Темур Раҳимов Тоҷикистонро муаррифӣ намуданд. дар рӯзи охирини рақобатҳои ҷудои Гранд-слами Абу-Даби варзишгарони вазни 90, 100 ва ҷамъи 100 кг рӯи татамӣ баромаданд. аз миёни паҳлавонони тоҷик нахуст шуда дар вазни 90 кг Комроншоҳи Стопирён ба майдон омад. ӯ дар даври аввал бо ҳарифи шиёсарягии худ Сирил Гроссклаус рақобат намуд. ғолиби ин сабқа дар вақти асосӣ муайян нагардид ва дар вақти тиллоӣ Гроссклаус бо имтиёзи як вазари дастболо гардид. дар вазни 100 кг бошад Саидҷалол Саидов аз Тоҷикистон нуарнамоӣ кард. Саидҷалол дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм аз варзишгари чини Эри Хемубату мағлуб шуд. дар даври аввали вазни ҷамъи 100 кг варзишгари дигари мо Шакармамад Мирмамадов бо Матсей Сарнатский аз кишвари Полша рӯи татамӣ баромада ноком гашт. ҳарифи намояндаи дигари ҷудои Тоҷикистон Темур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 кг паҳлавони қазоқистонӣ Калимҷан Крикбой ба ҳисоб мерафт. Темур ин ҳарифи худро шикаст дода ба даври дуюм баромад, вале дар даври дуюм аз варзишгари украинӣ Яков Ҳамо мағлуб шуда аз идомаи рақобатҳо маҳрум гардид. ҳамин тариқ ҳунарнамоии варзишгарони тоҷик дар мусобиқаи байналмилалии ҷудо Гранд-слам Абу-Даби ба поён расид.